20 июл дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроҳокунандаи давлатии вилояти хатон дар назди муассисаи таъсисоти умуминамии рақами 44 бинои нави синфхонаҳои иловагӣ барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 200 хонанда мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва маблағгузории бунёди миллии иҷтимоии тоҷикистон аз ҷониби фармоишгар комиссияи лоиҳавии ҷамъияти деҳоти заркӯ ва пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди манораи лоиқ тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроҳокунандаи давлатӣ бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо харҷи зиёда аз 1 млн 764 000 сомонии бунёд ва бо шароити зарурӣ ҷозонида шудааст. имрӯз дар назди муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 44 ноҳияи ҳамадонӣ 4 синфхонаи иловагии замонавӣ иборат аз 2 ошиёна сохта ба истифода дода шудааст. мо миннатдоргии худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем, ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар соҳаи маориф дар ноҳия зиёда аз 20 муассисаи типи нав сохта ба истифода дода шудааст. бинои нави муассисаи таълимӣ дар масоҳати умумӣ 20 метри мураббаъ бо тарҳи муосир сохта шуда он аз 4 синфхона, як ҳуҷраи кории омӯзгорон ва иншооти гармидӣ иборат мебошад. тавре иттилоъ дода шуд бинои асосии муассисаи таъсисоти умуминамии рақами 44 соли 2001 сохта шуда дар ин давра бо дар назардошти афзоиши шумораи хонандагон дар назди мактаб бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соли 2019 бинои дуюм бо 5 синфхона ва як ҳуҷраи корӣ мавриди истифода қарор дода шудааст. айни замон дар ин муассиса шумораи хонандагон дар муқоиса ба солҳои аввали таъсисёбӣ дар чанд соли охир 3 баробар зиёд гардидааст. айни замон дар муассисаи таълимии рақами 44 930 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудааст. 2 соли охир норасоии ҷои нишаст буданд. ҳоло бошад шукр аз он мекунем ки бинои нав сохта шудану мушкилот бартараф шуд. масъулини мақомоти иҷроҳокунандаи давлатии вилояти хатон аз шароити бинои нави синфхонаҳои иловагӣ дида намуда ба сифати корҳои сохтмонӣ ва таъмини он бо шароити лозима баҳои баланд доданд. гуфта шуд ки дар партави сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва татбиқи барномаи рушди соҳаи маорифи вилояти хатон дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ дар доираи нақша чорабинии омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми 1 соли охир барои ҳалли мушкилоти норасоии ҷои нишасти хонандагон дар назди якчанд муассисаи таълимӣ бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ, дастгирии мақомоти иҷроҳокунандаи давлатӣ, ҷалби соҳибкорон ва ҳамкорӣ бо шарикони рушд чунин иншооти нави соҳа сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. боиси ифтихор аст ки имрӯз дар муассисаи рақами 44 ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ боз 4 синфхонаи иловагӣ ба истифода дода шуд. ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ дар назди 6 муассисаи таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуданд. то соли нави хониш 2 муассисаи таълимӣ дига ба истифода дода мешаванд. дар суҳбат бо омӯзгорон масъулин оид ба таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат нисбат ба кори таълиму тарбия ва дастгирии рушди соҳа баромад карда таъкид доштанд ки аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ маориф дар меҳвари сиёсати иҷтимоии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. маҳз дар ин замина барои пешрафти соҳа дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар бахусус вилояти хатон беш аз 10 муассисаи нави таълимӣ бо шароити муосир сохта ба истифода дода шудааст. зикр шуд ки бо бунёди ин синфхонаҳои иловагӣ низоми дар 3 баст ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон дар муассисаи таълимии рақами 44 пурра бартараф гардид. дар ҷавоб ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумат омӯзгорон иброз доштанд ки шогирдонро дар рӯяи донишандӯзӣ ватандӯстӣ ва ҳисси ифтихори миллӣ ба камол мерасонанд. 20 июл дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроҳокунандаи давлатии вилояти хатон барои беҳтар намудани шароити хизматрасонии тиббӣ дар деҳаи ҳуснободи ҷамъияти деҳоти хоҷа муъмин бинои нави бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти нави соҳаи тандурустӣ дар ин деҳаи дурдасти ноҳия дар масоҳати 83 метри мураббаъ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар доираи вусъати тадбирҳои ободонӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба маблағи 695 000 сомонӣ сохта шуда он аз ҳуҷраи қабули беморон, эмгузаронӣ, момодоя ва ташхиси узвҳои дарунӣ иборат буда бо дастгоҳу таҷҳизоти лозимаи тиббӣ ҷозонида шудааст. мавриди зикр аст ки дар иншооти нави соҳа айни замон 4 нафар мутахассисон ба аҳолии деҳот хизмати тиббӣ мерасонанд. дар ноҳияи мир саид алӣ ҳамадонӣ 23 маркази саломатӣ ва 20 бунгоҳи
деҳотӣ фаъолият мекунанд. бахшида ба ҷашни 35 солагии ислоҳат мо 5 та бунгоҳи саломатӣ ба истифода додем. имрӯз дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон дар ноҳия боз як бунгоҳи саломатии деҳотӣ ба истифода дода шуд. масъулини мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти хатон ифтитоҳи бунгоҳи тиббиро дар ин деҳот боз як дастовард дар самти рушди соҳа ва беҳтар шудани шароити дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ арзёбӣ карда барои ҳифзи солимии ҷомеа кормандони соҳаро вазифадор намуданд ки дар иҷрои рисолати касбӣ ҳамеша масъулияти ҷиддӣ эҳсос намоянд.